ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу иқдомоти наҷибу созандаи роҳбарияти мамлакат душанбе ба шаҳри мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ табдил ёфтааст. барои шинохти тариху фарҳанг ва аз наздик дидани пойтахти тоҷикистони офтобрӯя шаҳрвандони хориҷӣ мароғ доранд. тибқи нишондиҳандаҳои омории соли 2025 ба шаҳри душанбе беш аз 450 000 сайёҳ ворид гардидааст. ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. дар шашмоҳаи якуми соли 2025 беш аз 760 000 нафар сайёҳон аз тариқи тамоми гузаргоҳҳои сарҳадӣ ба ҷумҳурӣ ворид гардиданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 181 000 нафар ва ё 31% зиёд мебошад. тибқи таҳлил ва арзёбӣ аз шумораи умумии сайёҳони ба ҷумҳурӣ воридшуда 456 835 нафар ё 60% онҳо ба шаҳри Душанбе омада аз хизматрасонии сайёҳии пойтахт истифода намуданд. дар ин давра беш аз 96.5 000 меҳмонон аз тариқи фурудгоҳи байналмилалӣ ва роҳи оҳан аз хориҷи мамлакат ба шаҳри Душанбе омаданд ки нисбат ба соли 2024 28.6 000 нафар зиёд мебошад. тибқи нишондиҳандаҳои оморӣ ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон хусусан ба шаҳри Душанбе нисбат ба солҳои қаблӣ имрӯзҳо ба маротиб зиёд гардидааст ки натиҷаи заҳмату талошҳои созанда ва бунёдкорона аст. ҳар як сайёҳе ки имрӯз ба шаҳри Душанбе ташриф меорад аз муосиртарин шароит баҳравар мегардад ва ба худ таъссуроти нек мебардорад. ба шарофати сиёсати созанда ва бунёдкоронаи асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва азму талошҳои пайгиронаи раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ имрӯз дар шаҳри Душанбе тамоми имконият барои меҳмонону сайёҳон фароҳам оварда шудааст ки Душанберо ба маркази бузурги сайёҳӣ дар ҷаҳон ва минтақа табдил додааст. зиёд шудани шумораи сайёҳон нишонаи он аст ки давоми чанд соли охир дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе хизматрасонӣ ба сайёҳон дар сатҳи баланд қарор дошта ба рушди ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ, муаррифии дастовардҳо ва инфраструктураи сайёҳии шаҳри Душанбе, инъикоси маконҳои зебову диққатҷалбкунанда, тарғиби фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ва ҷалби бештари сайёҳон ба шаҳри Душанбе дар сомонаҳои иҷтимоӣ, саҳифаҳои расмии шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таҳти унвони Душанбе Тревел фаъолият менамояд ки тамоми чорабиниҳо ва тадбирҳое ки дар самти мазкур роҳандозӣ мегарданд ҷой карда мешаванд. дар саҳифаҳои мазкур ҳамарӯза аксҳо аз мавзеъҳои сайёҳӣ ва ҷолиби пойтахт ва роликҳои тарғиботӣ вобаста ба имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе гузошта мешавад ки дар нимсолаи аввали соли 2025 маҷмӯан зиёда аз 1173 адад акс ва 121 адад видеороликҳо инъикос карда шуданд. боиси ифтихор аст ки пойтахти тоҷикон бо боғу бӯстон ва кӯчаву хиёбонҳои хурраму гулпӯш, биноҳои хуштарҳу замонавӣ, фазои орому осуда, марказҳои мухталифи хизматрасонӣ, меҳмонхонаҳои сатҳи баланд ба макони писандидаи сайёҳони дохилию хориҷӣ табдил ёфтааст. маротибаи аввал аст ки ман ба Тоҷикистон омадам. аз он ки интихоб барои дарёфти меҳмонхонаи муносиб зиёд буд, ман меҳмонхонаи дар марказ қарордоштаро интихоб намудам. дар Душанбе сатҳу сифати хизматрасонӣ дар меҳмонхонаҳо дар сатҳи олӣ қарор дорад. аллакай аз рӯзи аввали ташриф санъати баланди меҳмондориву меҳмоннавозии мардуми тоҷикро эҳсосу дарк кардам. ҳамчунин шароити меҳмонхона, имкониятҳо барои машғулшавӣ ба варзиш ва хоса омодакунии таомҳои миллии тоҷикона барои ман зиёд писанд омад. дар натиҷаи тадбирҳое ки давоми солҳои охир бо ташаббусҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои рушди босуботи пойтахт ва муҳайё сохтани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинон ва ташкили хизматрасонии босифат ва сатҳи баланд барои сайёҳон андешида шуданд, шаҳри Душанбе ободу сарсабз гардида ба яке аз шаҳрҳои рушдкунанда ва пешрафтаи ҷаҳони муосир табдил ёфтааст. тибқи маълумоти оморӣ имрӯз дар шаҳри Душанбе зиёда аз 2500 иншооти сайёҳӣ ва хизматрасонӣ ҷойгир аст ки ҳамарӯза ба меҳмонони дохилию хориҷӣ хизмат мерасонанд.
баҳри таъминоти сокинон бо кор дар ноҳияи роштқалъа пайваста ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод гузаронида мешавад. моҳираи тоир гузориш медиҳад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рошқалъа ва шуъбаи ноявии агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ баҳри таъминоти ҳарчи бештари аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ, шуғли мавсимӣ, ташкили курсҳои кӯтоҳмуддату дарозмуддатро ба роҳ гузошта, қаблан дар маркази ҷамоатҳои деҳот аз ҷамоати Гадуалив то водии Ҷавшангӯз ярмаркаҳои ҷойҳои кории холӣ доир карда шуданд. Чорабинии ҳафтумин дар соли равон дар маркази ноҳия баргузор гардид. аз ҷониби кормандони шуъбаи ноявии агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳия мизу курсиҳо ва ҳаёнияти марбут ба талаботи корҷӯён дар як макони серодами маркази ноҳия ташкил гардида, таваҷҷӯҳи корҷӯёнро аз минтақаҳои гуногуни ноҳия ҷалб намуд. дар ярмарка аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, табобатхонаи марказӣ, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш, бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия, идораи андози ноҳия, корхонаи воҳиди давлатии тоҷик суғурта, муассисаи нигаҳдорӣ, роҳҳои автомобилгард ва маркази рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир номгӯи ҷойҳои холии корӣ ва пешниҳоди корҷӯён гузошта шуд. дар ярмаркаи ҷойҳои корӣ ва вазифаҳои озод 13 идораи муассисаҳо ва 54 ҷойҳои кории холӣ ба корҷӯён пешниҳод гардидаанд. ба 15 нафар ба касбомӯзӣ ва ба 8 нафар барои ба кор қабул намудан дар идораи муассисаҳо аз тарафи шуъбаи агентӣ рохат дода шудаанд. дар ярмарка дар баробари рӯйхати ҷойҳои кории холӣ ҳамчунин дигар маҳсулоти ҳунармандӣ аз қабили тоқидӯзӣ, ҷӯробофӣ, муҳрабофӣ ва либосдӯзӣ ба намоиш ва савдо гузошта шуд. лозим ба зикр аст ки дар баробари ташкили ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ дар асоси нақша чорабиниҳои шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи рошқалъа боз курсҳои 2 моҳа ва 3 моҳа аз рӯи ихтисосҳои барқчӣ, кафшергарӣ, кафшергари барқӣ, коркарди муҳина ва духтани либос низ ташкил дода шуда, ҷиҳати таъминоти аҳолӣ бо шуғл ва паст намудани сатҳи бекорӣ иқдоми хуб гирифта мешавад. маъмурияти шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи рошқалъа ният дорад дар идомаи соли равон боз чунин чорабиниҳоро роҳандозӣ намуда, ҷиҳати паст намудани шиддати бекорӣ дар ноҳия саҳми муносиб гузорад. моҳираи тоҳир, муборакшои Рустам, ноҳияи рошқалъа, ахбор. кишоварзони минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ки аз ҳама гуна дастгириҳои давлатӣ баҳраманд ҳастанд, бо истифода аз имконоти фароҳам буда, сол то сол дар самти фаровонии истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ ба нишондиҳандаҳои беҳтар ноил гашта истодаанд. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон дар заминаи татбиқи яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқавории мамлакат барои ривоҷи ҳама бахшҳои соҳаи кишоварзӣ аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намуда то рафт дар ин самт ба натиҷаҳои беҳтари истеҳсолӣ ва дастовардҳои афзоянда ноил гашта истодаанд. соли равон то кунун кишоварзон дар самти иҷрои кишти асосӣ ва такрорӣ дар доираи фаъолияти шоиставу назараси меҳнатии хеш нишондодҳоро дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта афзун намуданд. тибқи маълумот кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб дар давоми 6 моҳи соли 2025 дар бахшҳои ҷамъиятӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ дар майдони 154880 гектар кишти ҳамаи зироатҳои кишоварзиро ба роҳ мондаанд ки 106.7% нақшаро ташкил медиҳад. аз ин шумора дар майдони 92122 гектар ғалладонагиҳо, 5401 гектар сабзавот, 2615 гектар картошка, 31363 гектар пахта, зироатҳои хӯроки чорво ва дигар номгӯи маҳсулоти гуногунро кишт намуданд. нақшаи дурнамои кишти маҳсулот иҷро гардида дар мавсими ҷамъоварии ҳосил низ натиҷаҳо назаррас арзёбӣ мегарданд. дар давоми 6 моҳи соли сипаршуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 4 миллиард 174 миллион 740 500 сомонӣ расонида шуда, нисбати ҳамин давраи соли гузашта 111.5%-ро ташкил медиҳад. дар бахши растанипарроӣ нишондодҳои мазкур ба 2 миллиард 843 миллион 244 сомонӣ ва дар бахши чорудорӣ бошад ба 1 миллиард 334 миллион 496 сомонӣ расонида шуд. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб дарави ғалладонагиҳо ва инчунин ҷамъоварии мевагию сабзавотҳо идома дорад. ҳамзамон дар заминҳои аз кишти асосӣ холӣ шуда кишти такрорӣ идома дорад.
вобаста ба рушди бахши боғпарварӣ низ кишоварзон ба натиҷаҳои хуби меҳнатӣ ноил гашта давра ба давра бо бунёди боғҳои шакли наву муосир майдони боғҳои мевадиҳандаро васеъ карда истодаанд. айни замон бо фаро расидани мавсим ҷамъоварии ҳосили мевагиҳо шурӯъ гардида деҳқонон машғули рӯёнидани самари дастранҷи хеш ҳастанд. кишоварзони шаҳри Кӯлоб низ дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳо дар самти кишту парвариши ҳама гуна маҳсулот ва ҷиҳати коҳиш додани маҳсулоти воридотӣ ва саҳм гузоштан дар истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ то рафт ба дастовардҳои рӯзафзун ноил гашта истодаанд. ба маротиб беҳтар гардидани шароити мусоиди меҳнатӣ дар самти фаъолияти кишоварзон ба фаровонии маҳсулот ва сатҳи некуаҳволии мардум замина гузошт. ҳамасола чун дигар меҳнаткашони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, меҳнаткашони шаҳру деҳоти Кӯлоби Бостонӣ баҳри истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва таъмини бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ кӯшиш ба харҷ дода истодаанд. бояд қайд намоям ки дар ҷанбасти кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ дар майдони зиёда аз 10640 гектар замин кишти зироатҳои гуногун гузаронда шуд ки дар марҳилаи аввал ҷамъоварии маҳсулотҳои пиёз, картошка, мева, пиёлезӣ, ғалладонагӣ ба анҷом расонида шуд. طبق دورنمو در میدان 1330 گکتار زمین کشتی تکراری زراعت‌های گوناگون از جمله غله‌دانگی‌ها، غله‌لوبیایی‌ها، سبزوات، پولزی، خوراک چاروا گذرانده شده است که پرورش و نگاهبین خوب دارند. деҳқонон дар баробари истифодаи мақсадноки қидаҳои замини хоҷагиҳои деҳқонӣ заминҳои назди ҳавлигиро низ бо самар истифода мекунанд ва аз ин ҳисоб ҳамасола ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. ҳоло мавсими ҷамъоварии маҳсулот идома дошта, сокинон ҳосилмандии дарахтони мевадиҳанда ва дигар навъи сабзавоту полезиро хубу фаровон маънидон мекунанд. сол то сол беҳтаршавии шароиту имконот баҳри фаъолияти пурсамари кишоварзон ва ба ин васила таъмини фаровонии маҳсулот дар бозорҳои ватанӣ самар аз пойдории истиқлолияти давлатӣ ва нишони болоравии сатҳи некуаҳволии мардум мебошад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, минтақаи Кӯлоб, ахбор. майрам юрматова сокини ноҳияи қубодиён соли 2008 дар масоҳати 8 гектар хоҷагии деҳқонӣ таъсис дод ки ҳоло аз майданҳои киштгардида ва ҳосили боғот ба таври васеъ баҳрабардорӣ намуда истодааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Самандар Шоев ва Мусои Нурмуҳаммад. оқилона пурсамар истифода намудани ҳар қитъа замини кӯрам, гирифтани ҳосили фаровон ва саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар аз ҳадафҳои асосии сокинону хоҷагидорони ноҳияи Қубодиён ба ҳисоб рафта, ҳам майдонҳои васеъ ва ҳам қитъаҳои наздиҳавлигиро самарабахш истифода менамоянд. Майрам Юрматова, сокини деҳаи арабхонаи ҷамоати деҳоти ба номи Носири Хусрави ноҳияи Қубодиён, аз зумраи фаъолзаноне ҳаст ки пайваста ба кишту парвариши зироату сабзавот ва дарахтони серҳосили мевадиҳанда машғул мешавад. ӯ соли 2008 дар заминаи таъкидҳои роҳбарияти олии кишвар дар самти оқилона истифода намудани замин дар майдони 8 гектар хоҷагии деҳқонии Ёрматзодро таъсис додааст ва ҳоло аз самараи он ҳосили дилхоҳ мерӯёнад. хоҷагии деҳқони ман 2008 ташкил шуда 8 гектар замин дорам. дар заминҳоям боғ 50 сотиқ боғ пахта курдагим, беда курдагим, картошка курдаги будем, картошка гирифтам дар ҷояш мака силос кардем. шавқу ҳавасам ҳамин замин буд, чанд сол боз ҳамин замин кор карда омада истодем. хоҷагии мазкурро аз ҳисоби заминҳои бекорхобида замоне таъсис додааст ки дар ҳоли шӯразор ва аз гардиши кишоварзӣ куллан дур монда буд, зикр медорад Майрам Ёрматова. оқилона истифода шудани замин, риояи дурусти агротехникаи парвариши зироатҳо имкони воқеъро фароҳам меорад ки ҳосилнокии зироати киштшуда баланд бардошта шавад ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот афзун гардад. роҳбари хоҷагии мазкур чанд сол қабл тасмим гирифтанд ки барои таъминоти эҳтиёҷоти рӯзгор ва бозорҳои истеъмолӣ бо меваҷот дар қитъаи алоҳида боғи дарахтони мевадиҳандаро бунёд намоянд. айни замон ниҳолони парваришшаванда боровар шуданд ва имрӯз аз меваҳои шаҳдбораш ком ширин мекунанду қисматеро барои рӯпӯш намудани хароҷот ба фурӯш мебароранд. ҳамзамон аз ҳисоби сабзавоту мевагиҳои хоҷагии деҳқонӣ ва замини наздиҳавлигӣ аҳли ин хонавода барои зимистон як миқдор маводи ғизоӣ захира карданд. мо дар хоҷагии худам помидор, бодринг, шафтолу, зардолу ва меваҳо ҳастанд, ҳамаша гирифта барои зимистон захира мекунем. зиёдатиша мефурӯшем бозор бубурда. аз меҳнати дасти худамон мешад ин ҳамаш. захира кардан барои худам фоида дорад ки зимистон
استفاده میبریم. اون محصولاتی که تیار کرده میمونیم محصولات داروی درستان خود زمستان به خودمون استفاده میبریم و بازار نمیریم، همه مهنت دستان خودمون استفاده میبریم. سمندر شایف، مصطفی نور محمد، ناحیه قبادیان، اخبار. خوجگی دهقانی امیده در اختیار خود 7 گکتار زمین داشته، سهامدارانش هر قطعه زمین کورم را ثمرناک استفاده می‌نمایند. محمد علی عبدالکریم گزارش می‌دهد. майдони боғи пур аз ҳосили фаровон ва истифодаи мақсадноки замин бозгӯи он аст ки саҳмдорони хоҷагии деҳқонии умеда дар ноҳияи файзобод маданияти истифодабарии заминро хуб аз бар кардаанд. хоҷагии деҳқонии умеда аз соли 1991 бунёд гардида дар хоҷагӣ 40 гектар замин вобаста мебошад, аз он ҷумла 7 гектараш боғ мебошад. бо имсол 1 гектар боғи нав кардем. меҳнати наҷибона, меҳр бастан ба замин ва фаъолияти рӯзмарра боис ба он гардидааст ки майдони боғи бунёднабудаи аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии умеда имрӯз самаравар гардида, саҳмдорон ҳосили пухтарасидаро ҳамарӯза ҷамъоварӣ намуда пешниҳоди бозори истеъмолӣ менамоянд. хоҷагӣ ҳар сол аз боғо содирот ба берун аз марзи кишвар бозорҳои дохили ҷумҳурӣ мо савдо мекунем. мо ҳаракат мекунем ки дар хоҷагӣ ҳамвақт меваҷот карчка бисёр шавад барои нархи навои бозорҳоро арзон кардаанд. қатораҳои майдонҳои боғи хоҷагидорон ки имрӯз пур аз маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ мебошад, шаҳодат аз он медиҳад ки хоҷагидорон тавассути меҳнати наҷибона ва бо дарки истифодабарии мақсадноки замин ҳар қитъа заминро самаранок истифода менамоянд. дар ҷодаи ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида ҳам имсол саҳмдорон иқдом гирифта дар майдони 2 гектар картошка кишт намуданд. ман 2 гектар картошка коридам. аз афзоиши ҳозираш дида мешавад ки ӯ кӯҳ дад. ҳам ҷои заминое ки заминаи бекорхобида буд, мо ба корам дароварда аз чашмоҳо об оварда то 4-5 километр 2 гектар картошка коридем. ҳосилнокӣ нашунамош хеле хуб аст. аз самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замини корам имрӯз ҳар нафар саҳмдори хоҷагии деҳқонии умеда дар ноҳияи файзобод маҳсулоти соҳаи кишоварзиро аз ҳоло барои давраи зимистон ва 2 соли оянда захира намудаанд. маҳмадалӣ абдукарим, аюби маҳмурод, файзобод, ахбор. дар ноҳияи рашт майдони боғҳо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 4600 гектарро ташкил менамояд ки аз ин 4312 гектараш боғҳои ҳосилдиҳанда мебошад. аз фаъолияти боғпарварони ноҳияи рашт идигули маҳмуд гузориш медиҳад. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи рашт майдони боғҳо 4649 гектарро ташкил намуда, бо афзоиши майдони боғҳо истеҳсоли меваҳои хусифат афзуда истодааст. аз ҷумла дар раванди барномаи рушди соҳаи боғдорӣ, хоҷагидорон давоми солҳои охир беш аз 421 гектар боғҳои замонавӣ бунёд карда, нақша доранд то истеҳсоли меваро ба 40 000 тонна расонанд. афзоиши майдони боғу истеҳсоли мева асосан ба хоҷагиҳои деҳқонӣ рост меояд, зеро хоҷагиҳои боғдорӣ аз масоҳати 3038 гектар боғҳои дар ихтиёрашон буда оқилонаву самаранок истифода бурда, зиёда аз 6000 нафар саҳмдорон ҳамасола ҳосили фаровони мева истеҳсол мекунанд ки фаровонии маҳсулот боиси пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ҳар як хонавода ва таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хусифат мегардад. дар ноҳияи рашт 8 хоҷагии ниҳолпарварӣ амал намуда, боғдорон дар майдончаҳои таҷрибавӣ 16 намуди ниҳолони ба иқлими маҳалро парвариш карда истоданд, то аз ин ҳисоб масоҳати боғҳо боз ҳам зиёд карда шавад. зеро солҳои охир дар шароити кӯҳистон боғдорӣ яке аз соҳаи сердаромад ба шумор рафта, дар ин замина садҳо ҷойҳои нави корӣ пайдо шуда истодааст.
از قدیم الایام ناحیه ایرج چون مکان سیب‌های خوصفت به شمار رفته در بازارهای جمهوری و خارج کشور میوه‌های کوهستان خریداران زیادی داشت. سالهای آخر در پرتو دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ساحه باغداری از نو احیا شده سال تا سال میدان باغ و استحصال میوه‌های خوصفت افزوده ایستاده است. منطقه رشت برای باغداری از جمله پرورش سیب و ناکو بسیار هم قله. آب و خاک و محیط و اکولوژی این محیط بخصوص برای همین باغداری بسیار عجیب است. ما ثمرناک استفاده برده زمین را از باغداری از پرورش سیب و ناک حاصل فراوان گرفته در یک سال بیوجت عائله خود را با واسطه فروش سیب و ناک تامین کرده میتونه. با گفت باغبانان صاحب تجربه در ناحیه ایرج با توصیه عالمان ساحه کشاورزی میدان باغ‌ها وابسته به طلبات بازار از حساب نهالان به اقلیم محل تاب‌آور و سرحاصل بنیاد شده ایستاده است تا در آینده استحصال میوه‌های خوصفت صادراتی باز هم افزایش یافته. در این ردیف تامین بازارهای جمهوری با میوه‌های خوصفت بهتر و خوبتر گردد. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه ایرج. در ناحیه میر سید علی حمدانی اهل زحمت امسال در نتیجه استفاده ثمرناک زمین‌های کرم، رعایت قاعده‌های آگرotехنیکی و باد و هوای مساعد توانستند به گرفتن حاصل فراوان نائل گردند. خواجگیداران فروش مال و محصولات را در شفت راه پیشنهاد ساکنان و مهمانان کردند که این عامل هم برای دهقانان و هم برای خریداران مفید ارزیابی می‌گردد. گزارش انورشاه سیدعلی زاده در این خصوص. имсол заҳматкашони ноҳияҳои минтақаи кӯлоби вилояти хатлон дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ кору вусъат бахшида дар натиҷа ба гирифтани ҳосили хуби зироатҳои гуногуни кишоварзӣ ноил гардида истоданд. ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ яке аз ноҳияҳои аграрии ҳудуди вилояти хатлон маҳсуб ёфта, сокинонаш ҳар порча заминро оқилонаву самаранок истифода мебаранд. имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосили дастранҷи марди деҳқон дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия бо маром идома дошта, ҳамарӯза ба фурӯш гузоштани нонгӯи зиёди маҳсулоти кишоварзӣ дар ду шафати роҳҳои ноҳия шаҳодати фаровон حاصلی در این ناحیه می باشد. ما در همین زمینی خوجگی دیقانیمون تربوز کردیم، خیلی تربوز نقص شد، سوز شد، برو وردیم در شهرها در سودو کردیم، خیلی حاصلش نقص، فایده‌اش هم دیدیم، اونم حاصل هم هست، بود دیگه میشه که بود آینده‌اش در زمین نقص استفاده بردیم. روش نقص شهرها با ما خوبه که مثل یک تکنیک سرگردان نمیشه، راهگیرو نمیتیخید، میبرد در شهرها سودو میکنیم، فایده‌اش خیلی هم فایده داره. که مثل سرگردون نمیشه، تکنیک نمیکنی، طلبات هست، خریدار هست، همه روزش خیلی سوز خیلی روز میشه روز میشه نمیشه خیلی دیخونی. ساکنان زحمتقرین ناحیه میر سعید علی حمدانی در ساحه کشاورزی بخصوص کشت و کاری زراعت‌های پولیزی و سبزیجاتکاری تجربه زیاد دارند. امسال نیز اهل زحمت پرورش همه گونه زراعت‌ها را در اساس توصیه و مسئولیت متخصصان، اینچنین انتخاب تخمی خوشصفت به راه مانده از حاصل به دست آورده خود قناعتمندند. باعث خوشنودی اهل زحمت این ناحیه اگراری است که در موسم امسال خواجگیداران نسبت به سالهای قبلی حاصل بیشتری محصولات کشاورزی را استحصال نموده در شفت شاهراه پیشنهاد خریداران می‌گردانند. امروزها فروش مال و محصولات کشاورزی در دو پهلوی راههای اتومبیلگری ناحیه که 29 نقطه را تشکیل می‌دهد به راه مانده شده. همه روزه ساکنان و رانندگانی که از این مسیر می‌گذرند برای با نرخی نسبتاً ارزان خریداری نمودن محصولات کشاورزی تر و تازه دسترسی خوب دارند. در خواجگی‌های دهقانی و کооперативҳои سه‌سالی ناحیه میر سعید علی حمدانی مدنیت استفاده بری زمین و رایانیدن دو سه حاصل از یک زمین از هدف‌های اساسی محسوب یافته. کشاورزان برای با محصولات تر و تازه تامین نمودن بازار استعمالی، قانع گردانیدن طلبات ساکنان و ذخیره مواد غذایی تدبیرهای سری وقتی را انجام می‌دهند. ثمره خوب کشاورزان ناحیه در نتیجه زحمت اهلانه و صادقانه و استفاده مقصدناک زمین‌های کرم گواه این گفته‌ها می‌باشند. بیننده‌های عزیز، این بود نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت باشید.